дар варзишгоҳи Душанбе арена маросими ҷоизасупории чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 14-солаи Лигаи Пешсаф баргузор гардид. Дар маросими ҷоизасупорӣ директори Лигаи кӯдакону наврасонӣ Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков, собиқ сарвони тими миллии футболи кишвар Хуршед Маҳмудов ва дигар масъулини соҳа иштирок намуданд. Ҷоизаи беҳтарин мураббӣ ба сармураббии дастаи якуми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш, мураббии шоистаи Тоҷикистон Сафар Раҳмонов тақдим гардид. Муҳаммад Зоир Наврӯзода аз дастаи Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш бо ҷоизаи махсуси Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон сарфароз шуд. беҳтарин бозингари дастаи ҷавонӣ Мурад Азизбеков дониста шуд. беҳтарин бозингари дастаи дуюми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш Абубакр Шоев интихоб гардид. Фурхон Раҳимзода аз дастаи якуми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш ҷоизаи беҳтарин нишонзари Лигаи Пешсаф миёни футболбозони то 14-соларо моли худ кард. ҳамдастаи Фурқон Меҳрубон Бобохонов аз ҷониби Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон беҳтарин футболбози мусобиқа эътироф шуд. Сегодня в торжественной обстановке прошла церемония награждения победителей Лиги Пешсаф Ю-14. Лига Пешсаф Ю-14 стартовала 30 мая. 10 лучших команд приняли участие. В отборочном этапе всего приняло участие 60 команд и 10 лучших. В течение 5 месяцев в формате дома-выезд выявляли лучших. Вот сегодня вы стали свидетелями завершения. Основной задачей детской юношеской лиги является подготовка футболистов высокого уровня, футболистов. Поэтому мы стараемся создать некий стандарт, чтобы повысить качество футбола. ба дастаи ҷавонии ноҳияи Ҷаббор Расулов нишонҳои биринҷии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 14-солаи Лигаи Пешсаф тақдим гардид. Имсол маҳз барои зинаҳои дуюм ва сеюм рақобатҳо пуршида ҷараён гирифт ва ин тим дар даври охир тавонист ин мақомро моли худ намояд. Футболбозони дастаи дуюми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш бо медалҳои нуқраи чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 14-солаи Лигаи Пешсаф сарфароз шуданд. ва қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2021 миёни футболбозони то 14-солаи Лигаи Пешсаф дастаи якуми Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш медалҳои тилло, ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа тақдим шуд. ин тим зери роҳбарии мураббии Сафар Раҳмонов пеш аз муҳлат унвони қаҳрамониро моли худ намуда буд. ёдовар мешавем ки ин маротибаи аввал аст дар кишвар миёни наврасони то 14-сола чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол баргузор мегардад ва ғолиби аввалин мусобиқа маҳз дастаи Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорат ашолии варзиш гардид. ман Суфиев Аҳмадшоҳ бозингари Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ ҳастам. мо хеле хушбахтем ки дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷои аввалро ишғол кардем. мураббии мо Сафарали Раҳмонов мебошад. мо миннатдории худамонро ба Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ва ба мураббии худамон мерасонем ки моро тайёр мекунад ба ин хел мусобиқа ва мо дар ин мусобиқаҳо ҷои аввал номинро мегирем. باری دیگر یک شما رو